Хуш омадед дӯстои азиз, давоми эфир. Намедонам чӣ кор кардам. Эфир мурд худ ба худ. Ҳама каса хуш омадед як бори дигар. ҳо эфир мурд, худаи худ, намедонам барои чӣ. хуш омадед ҳама каса як бори дигар. Мурд. Худай худ гирифт мурд. Як бори дигар падалитса кунам ака. Вой. То ҳамин дараҷаро суста связки вақте ки падалитса мекунӣ чӣ меша? Мембра. Связ мембра. Делекафот хуш омадед. Салом ба ҳама бурдборӣ хоҳонам. Раҳмат барои лайк. Клюшта додум. Связ соз нест апаҷон. Мечаспа. Мечаспа хӯй. Тоҷикистон чӣ кор мекунед дига? Раҳмат барои лайкотон. Ай сар бо лайкотон монед як бори дигар ака. То ки ҳама биёяк. Удаф 20 минут чӣ мурд худай худ ман накуштам ша. Гуфтам да дастам бигирам телефонам мурдак дига да замин буд. Эфири нав сар шуда. Ай сар лайкотоно бимонед. То ки ма ҷамъ шуда биёя. Раҳмат барои мондагиётон. 12 нафар, 10 та лайк, 13 кас часпед. Акам халай охои Тоҷикистон апай зеборо бугум ки ай сарши. Бугу ай сарши. Да уҷа истода ки. Яке уҷа да истода дига намеша ба фикрам. Ҳамин мурд як хеле мурд ки худам хабар нашидам гуфта. Дар интернетом Тоҷикистон бо влог мекунед соз. Ма 2 моҳ сил шудам 110 сомон ба мегабайт харидам. Нағз кор намекунад. 107 сомон. Мо 300 сум да вайфай кардагем бо амихелай. 300 сум мезгаронем ҳар моҳ. Сар кунед апаҷон бо намурад. Биёян ко одамо акидав. Салом, ва алайкум ба салом. Биё кулӯж битим тона. Салом ҳамиҷаён. Хуш омадед. Куч кунед. Падалитса кунед. Модари тоҷик ва алайкум салом апаҷон. Падалитса кунед одамҷоно биёян. Ма банкамон овардам. Я банкача биёрам. Ёро баъд то додамонам. Ку киё ҳастанд, киё нестанд. Хуш бошед. Раҳмат Мадина бону. Салом, пешравӣ ба коратон апаҷон. Раҳмат. Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракотуҳ. Хуш омадӣ Амина Дугунаҷон. Ва алайкум салом апаи модар тоҷик. Ҳоли сар нашуд. Не ай нав сар додам. Киё буридака. Ҳоли ишке набурида. Ҳоли номоро навистем. Ҳоли ишкера набуроварде. 7 ҷо гуфта будем. Ҳозир мебурорем. Ҳоли 26 лайк чуба гашта кам шуд.
توبه. نه او افیر دیگه بود اپاجون. ای افیری نو سر دادیم. ای سر لایک مونه. سلامت باشه پیرم شو. خوش باشه زکیه. منم هستم. بله هستی دمینه. خوش باشه ذکریه. ها فهمو. امینه جان نقص ساز فرزندو سازن میگن. مدینه سازه خوبه فرزندو خوب هستن. چی به مورد افیر؟ نمیدونم خدای خود مرد رучная دوگانه جان. منیجا جان ساعت افیر سپانسورا دا گفته بودید. نه نگفتم اون نو سیلکه را روان کدم شونه. گفته بودم ها در گروپ گفته بودم بعد 20 مینوت سر میکنم. سازین خوبه. خدا با شکر سازین خدا با شکر علی اکبر علیکم سلام. الحمدلله ساز مورم. مدینه خواهرجان سازی میگن. خوش اومدید یک بار دیگر دوستانی عزیز. من از یک بانکچه بیارم. شوهری من نامده میخیل. نمیدونم برای چی باشه. خوشم برده. خیلی طور کرده بسته دوزیمه بانکچه گرفته بیام. همه کسا بیاین شکر بخوریم بعد جنباز کنید. و خوش اومدید همه کسا دوستانی عزیز دیگر. بانک را آوردم. خوش آمدید سلام به همه سازین خوبین میگه دلیفود هازی زریادی تیلو ممبره و ذکریه در زریاد منوخه اشتیای تا مادری توجیه گفه جان بشخوی خوش مروان دیده شکر سازین مدینه جان شکری الله ذکریه جان یک بلا کنید که نمرد مادری توجیه سازی میگه سویتی فودا پجان نغزین سازین فرزنده سازن انشالله زریاد موندم بینمش مگرم در پیشش سازی سویتی جون مدینه جان همه ساز شما ساز نه خودم میپرتم فریزه میجام فریزه را آوردم ولی سر میکنیم سلام علیک سازین خوبین پجان شکرانه خدا سازین ماشینه شما سازین خوبین فودا پجان سازی میگد یاسمینه سازی رحمت پجان فریزه نشون داده است که را نوشته گیره ذکریه جان سلام ساز شما سازین میگه خیلی ازی چقدر دایجه میپرتم نموتو نمیگم دیلیکا فود شما در نگاه ما میگم که همیو بودن یا نه ماما влог تیجه که سویتی ручная دلوار امینوف ذکریه رامشد مدینه کوشونه بستک فریده امینه صداقت پزنده زبونیسو готовим و اینای مریم دینا پریر اومده گای 2 روز شدی اومده گای دیدم شما دم بودای هر یک دو سپانسر دیدم همه بودای اکو کو بگه همیو میشه همیو رو بپرتم میشه و ما گفتم شاو میکنه چی با افیر بینم که رفته است نه خود به خود مرد خود به خود مرد پلی مونده ذکریه سازین اپا جان گولیا ایمت و شکرانه خدا ما سازیم شما پرسیم سازین خوبین همه قدم گتویم همه شما دا بود
активниёша ман навишта будам. Ҳо навишта будед, ман дида будам. Рамшод буд, Зебунисо, Светӣ, Мама влог, Зикрия, Амина буд. Шумо навистагиҳо. Инаёро ман худам навистагиҳом. Ҳама актив зур Мариям якта коммент кардагӣ. Салом алейк дӯстои азиз, хуш омадед. Мара ягон кас мара кофт. Ҳо ман худам кофтам. Ягон кас мекофта, ман мекомта намиёмта. Салом алейк апаҷон, шумо нағз дуруст як кулӯш битен. Абдусамад хушомадӣ. Канал дорӣ ки кулӯш битемата? Активни ман навишта будам. Банка ба напартоед, монед ранги билет гирад, як кас бурд кунад. Салом алейк. Салом алейк бигилайка азиз, хушомадӣ. Ҳама актив зур Мариям якта коммент мондагӣ. Апаҷон ҳамаша партоед, апа будан ҳамашон. Ичи эфири ваҳ апаҷон да банка маҳкам мекунед, номошона ба зимистона мекушоед чано. Ишпилиш шумо нағз. Апаҷони ишпалиш чихел. Дигаро ҳама буд. Мариям ҳам омад дертаро. Салом алейк кулӯш тиен ҳози бесохи иқа чақчақ кун. Надарони Фариза? Ман я 20 минут чақчақ кардам, намедонам куҷода будӣ. Пеш ягон молшувак да будӣ. Апашка як кулӯш бите. ҳози бе. Инамҷо Фариза бетоқа шуда. Инам я банкаи шикастагӣ мондагӣ дӯстои азиз, я шикастагӣ. Ҳамида меандозем, банка намондагӣ амада. Ҳамаша маҳкам кардам. Силка я дастгирӣ кунед апаҷон. Фаризаҷони холаш салом. Салом се. Салом гохе. Ишпалик иқа камнамоӣ мегапа. Салом Роза, хушомадӣ. Шаб эфир кардам набудед. Кулӯш тен апаҷон. Кулӯш метем, фақат силка бисёр намонед. Наку Фариза меғалтонишона? Чихеле? Дӯстони азизи салом бугӯ. Ваҳ Роза апаҷон, шумо ҳамӯ Роза пешина будед, ҳамувед мега меҳриман. Ман нафаҳмидам, дар кор будам, нафаҳмидам. Будроен обина шавен, пешакӣ ба ҳаматон раҳмат мега азиз Маҳмедов. Кулӯш дода нашидесай дӯстони азиз. А касе да надодам бахшиш. Бо як пастарак бо додан мегирам кулӯч. Кулӯш тен. Кулӯш додум садои ҷавонӣ. Надарони бо Фариза. Обуна шавед мега, мешам 20 каналам кати мега. 20 каналат кати ку биё мод обуна ша. Ҷавонӣ. 20 лайк мумкани. Обуна шавед дӯстанам. Меҳри ман ҳо чуҷаи ма чихела чуҷат соза инамҷа ғам додеса. Ҳози амид навистагиём ягонташа медарона. Нарас Фариза. Ма таги зарият монак ба шиштия. Маниша. Асалча, асалча мега. На, холаш файрок сайт. Асалча мегад. Ҳа, бугу. Меҳри ман шуморо нашинохтам. Роза сози хуби дугунаҷон мегарам шуд. Ваҳ апаҷон хуш омадед. Роза обуна шавед. И меҳри ман зезеай. Ҳама ира ба номи зезеш мешиноса меҳри мана. Садои ҷавонӣ 20 канал катимада нестен ку. Роза ма гули будам ку кӯдакдор шиден шумо. Фаризаҷон ани мана бо надарони. Апашка як кулӯш бите додагим ку. Рамшод сози раҳмат гунаҷон худат сози. Ина як спонсори дигамон омад. Ками спонсорҳои мо ососа меомада бошанд. Раҳмат апашка барои кулӯш. Саломат бошӣ. 100 лайк ба шумо. Раҳмат. Алейкум салом апаҷон. Худованд доим соз бошӣ. Розаҷон шукри худо соз. Салом апаҷон. Таварти ҷеке хуш омадӣ. Наҷаки кида додем будам.
ва апаҷони Гулиҷон созен хубе не апаҷон. Салом дӯстони азиз созен ама каса мега Омина ҳама тарафа хуш омади Омина. Оли ҷанбас каде не оли ич хел конкурси спонсоро буд. Як ҳафта пеш сар дода будем. Ҳички подписатсия накарда спонсоромон. Готовим. Ва алейкум салом апаҷон. Нағзен созен мега Зикрияҷон плейлист монден мега Делекафуд. Иқа бес охи спонсорот биёянд. Ҳо ҳамуро истодам. Чо карден Розаҷон? Чӣ ҳол дорӣ мега. Рам шод. Алейкум салом. Омина дугонаҷон нағзен созен фарзандо созен. Чо карден апа. Ана и як спонсори мо мавзу ями сари силкаша мондум да сообщество мондум куз чи парвози баланд. Ҳами айрӯзе ки ма конкурс сар додам вай видео напартофтай бо урӯз да чӣ мега да эфир мега ки апаҷон дастгири суст дастгириро ӯ вақт мекунанд ки чӣ боша видео партои ба видеото тамошо мекунанд. Секрет хуш омадӣ. Ва алейкум вассалом. Розаҷоне мемурдум то наез зиғ нашен ҷони ширин. Чӣ гапай? Мондам апаҷон насиб бо мемонам. Рамшод дугонаҷон ҳичи гаште майда. Дига нако конкурс агане дига намекунем дига ягон хел конкурс намекунем. Яке кадем конкурс ҳами конкурси ягон конкурси ҳами оддия ки як рӯза ё ду рӯза мекунем. Секрет хуш омаде. Таҷичка привет. Фаризаҷони ма меган раҳмат Закияҷон. И Фаризаҷон е кирмаи ина ручкаша нишон додеса ини хеле дур ку ба ми нишон метини диди. Мадинаҷон раҳмат худут созӣ мега чӣ хел эфирои пеш хушрӯ буд. ҳози одамои пеша мековӣ намиёвӣ. Обуна шавед холашка хуб бошен. Спонсоро видеои нав партофтен имрӯз намепартоянд. охи спонсоро суст видеопартоӣ надоранд ва пише. Ма кунаоям дидам неки кадоме диз мондааст қошу миҷаш резад. Парвонака миқа мемонам ки мада диз. Сарка апаҷони ширинам садоқат азиза обуна шавед мешам мегам. Сарка апа ким бурид? Оли ҳичке набурида. Оли намҷа гуфтум меқиқатон чақчақ нем ҳама чиён биёя спонсоро биёя баъд ҳаму бачак биёя ҳаму биёя ҳаму додармон ягон видео напартофтай. Ма ҳами сари дур омадум гуфтум ягон видеоши сообществомонум ягон видео напартофтай. Рост апай Гулиҷон шумо куҷо даедозӣ? Марҳабо Расулова. Салом алейкум апаҷон созен хубен. Ман нафаҳмидам конкурсае пешравӣ иштирокчиёда. Раҳмат. Розаҷон не ман нав оператсия кардум ако ай Краснодар Красноярск омадем. На Озодахон созӣ хуби Амина худут созӣ сар кунед апаҷон. Лайкоро монен дӯстони азиз 32 нафарем 27 лайк ҳаматон лайкоро монен. Холашка созен саломатӣ хубай чӣ да эфир нест имрӯз. Обуна шавед мешам 20 канал кати мега. ҳозир ҳами рамшода мегирифтӣ медаронди чӣ нанавис. хоб пеш зур буд эфир торт мепухтанд 3-4 соат медиде. Акама шумо да обунаём мега. Аминаҷон сози худат мега. Апаҷони гули фаҳмо зиғ нашавед апаҷон иншалло бенасиб нестем иншалло ҳама да худо ҳама бефарзандо да фарзанд бития ҳами ранги фариза дута битиятона тамом якта бача якта духтар ҳами ранги фариза боша гандагиша айда нағз набошад. номои набудагиҳоя нанависед дугонаҷон. майлаш сабр кунед ки ман монда шудам. сар кунед ки ман монда шудам. Омина ҳаматарифа салом созем пага меравам пештон курта бурӣ. Соз раҳмат Озодахон. Ягон видео напартофтай айкиҷо медона апаш. Ягон видео напартофтай айкиҷо медона апаш. Розаҷон иншалло ҷони ширин зебо. садои ҷавонӣ силка мондиям 20 канал кати мешидиян касе бушаваша обуна. Таҷичка созен хубена макаса ҳалёла. 28
вақтум лайка мондам раҳмат ай сар кунен ози шавҳарам миёя авқот накада. Амина сози хубӣ Закия садои ҷавонӣ Дина обуна шудам дар комменти ма лайк намонди ку. Садои ҷавонӣ меги шавен мешам чида мада лайк намонди агане ба кирои авқот накардам мебрида бошум иншалло ки мебри ба шаурма мегирӣ мехӯри қати шавҳарат. Рамшод фан мон ка диловар ҳавая гӯй мусулман ка мама таҷичка ва алайкум басалом. Садои ҷавонӣ ма обуна шудам ку ба шумо кай ба ман ба 20 каналтон лайк намондед ку дар комментамо ҳойна ҳама кира қапид садои ҷавонӣ 20 канал гуфти намонди ёда лайк ку намешанд так обуна адпис мекунанд. Чӣ гап шуд ман дер мондам? Хуш омадӣ мама мусулманка мама таҷичка. Роза салом созен ҳамун розаи канали садоқатпазанда ба гап мезадем ҳамон кас ё ки не? Абдусамад мешавад имрӯз шавҳарам магазин бурмон карташа холӣ кардем омадем. Рамшед духтарои худмон куҷо шуданд? Биёен ина ма шавурма овардиан ма намефорам чота и вақто беҳтарин ку намефора Тоҷикистон бурафтан мичи Розаҷон скрет ҳо апаҷон созен хубен аку хеле чақчақ кардем дӯстои азиз. Фаризаам рафт иқад чикад инами одаморо хай нагирифта минем хеле медозмшона. Рамшод фаҳмо ҷонум бачат созай хай бо баъди эфир бо кам тараки дига чақ мекунем. Инами одаморо хай нависам и спонсорои ма ба фикрам ҳамия 3-4таш омад тамом дигаш намеояд мепартомаку дилшон мондай ютуб ҳамач. Роза нағз раҳмат хоҳарҷон чида камнамо шудӣ? Ами скред аввало мада меомадӣ ку ами эфир мекардам е вақто намеоя дар видеома меомадӣ комментария мемондӣ е вақто намеоӣ. Кай садои ҷавонӣ апа и банкам шикастагия як ҷош барои аму иро пур накардагӣ. Зебуниса нағз раҳмат хоҳарҷон худакат сози саломатӣ созай мега банкара бисёр кардам и сол насиб боша шавару меоям қати шавару мардумон мехӯрем. Азиз бахшиш кай шудед мада чӣ кунем ки ҳамин номоро нависта будум гуфтум амиҳо дар шумо будан набудан гуфта мада ту шудам. Апаҷон ман амиҳоро пурсидам ки амиҳо будан набудан ягонташа бигирем партоем скрет чанд вақт зиқ будам ягон чи мефорид ма барои ҳамо немҷа дӯстои азиз немхел ҳамашам хел када партофтестам яке хела шидеса яке рӯшан мусулманка ма давно шумода обунаям манижаҷон ҳамаи влоготам мебинам неки коммент намемонам лайк мемонам тамом раҳмати калон скрет ҳами дина дар влоги мама таҷмама дидумтона гуфтум номтона гуфтум и вақто мода наменависа ҳо соз раҳмат худсози қанта бизана па банкаора дидум ҳайрон шидум иқа бисёр ҳоли яду чи дига дар нақшаи банка бихарам насиб боша бо мекунам. Амина тиҷи салом алайкум акаса созен дӯстони азиз мега хай ман рафтам куҷо мери яке бубури чӣ кор кунем та куҷо биёем та азиз шудам обуна бо зангулаш 8 обуначӣ
Ман наомадам. Чӣ гап шид? Ҳеҷ ина наомадӣ. Мама влог нав сар мекунем. Роза чида бо зиқ шидӣ? Ай зиқи худо нигаҳ дора. Зиқ нашавед дӯстои азиз. Ҳамин дунёи дурӯзада бихандед, хурсандӣ кунед ака. Дар ҳар як кори киҳоянд ки Свити, Амина, Рамшод, Мама влог, ТЖК, Зикрия, Марьям. Ма чӣ хеле ки гуфтам нав дуруст шида омадагиш. Вай аввал мада бисёр менависа. Вая мумкин буда конанги ами секрет наменавист. Лайк мемона тамом. Барое ки подписчикои пеш ман ию хушрӯ дастгирӣ мекунанд. Агар рафтанам мусулманка эфиртона гиренай. Ҳоли ма я банкаи нимлитрама нест варенӣ кардам бо пур нашид. Амина не часпид куштамша. Як бор амакаса дуроен канали морам дастгирӣ кунед. Секрет апаҷон. Роза ягон навигарӣ шуд. Милана ба хабар додӣ? Кума пешина хондам миём сар шуд. Кума пешина хондам миём сар шуд. Салом ба ҳама. Ваҳдат Делавой хушомадӣ. Ин ҳамаша дохтум дӯстои азиз. Не. Чӣ хеле ки гуфтум иван кам паракчик астаги. Ура ҳамиянати. Апа садоқат гуфт на андоз оле на андозум мега ту вай дидеста буди амура вибир кади. Ма ҳами сабаб меандозум. Ма ба программам намекунам. Барои чӣ? Соб мондум админка раҳмат. Мода кулуж наметия па метам чуво намедодам. Салом алейк хоҳари азиз. Ва алейкум басалом Одил Воҳидов. Хушомадӣ. Секрет не навигарӣ нест. Ҳо Милана кати ватсап кати гап мезанем соз. Сар кунед. Ина сар мекунем 7 ҷоя чӣ хеле ки гуфтум. Баъд салом алейк ба ҳама мардуми мусалмон. Саидабону хушомадӣ. Ва алейкум басалом. Мегирем як ташакку ки меғалтада дастмон. Ман ба калид. Номи ман нестай. Не номта неким нанавистам. Номи шуморо нанавистам. Мусулманка обуна шудам. Бурдбориё ба ҳаматон. Ина як тасаввур овардам. Лайкора монен дӯстони азиз. Ина муборак шава. Чӣ пухтаст? Делавой и вақто намепазем ку? И вақто намепазем. Уқа интернети соз надорем намепазем Делавой. И конкурс чӣ хеле апаҷон фаҳмонед. Абдусамад аллакай конкурс тамом шид. Як ҳафта шида буд. Салом духтаро моҳ хушомадӣ. Як ҳафта шида буд. Чӣ карда будам? Апашка кулуш демада. Нашиде саёзи Роза балични кардосиёне Милана ба ягон навигарӣ шудааст ки вай номашро хонед. Садои ҷавонӣ кайлак монам. Агар имконият бошад маълум не. Ин чӣ хел бозида камера наметобад ки канали морам дастгирӣ кунед. Камера хира. Нашидеста я хонда олям. Диловар Аминов. Чӣ ба номи мара нанавистед? Лайкора монед дӯстои азиз. Оз бемая камераро тоза кунам ку. Диловар Аминов. Дӯстои азиз, ина якум одама гирифтем. Секрет соза ки лайкора монед дӯстои азиз. Бале лайкора монед. Кияй шумои хутонед хоҳарҷон табрик. Секрет ҳо Милана не нест удам. Салом кухни Омина яиша хушомадӣ. Диловар табрик дугонаҷон. 32 лайк. Ина Саидабону кулуш дода шид. Моҳ шукри худо хубам раҳмат шумо созед. Вақт дугона муборак. Чӣ гап рафтестай? Варам шод. Чӣ ба алҳамдулилло хубем. Буриди Диловар. Ва да светилник монша ба биги ай банка.
охи нав да светилник мондум мурд бароямо даҳона мондистам часпидестам качества 700 монет мардум тоза нишон метия хутон да качества монет нишон метия нашидеса да светилник нав монда будум мурда абдусамад кулуштин тозина кулумет диловар муборак бошад дугунаҷон дӯстон меҳмон шавед манам мешавам ва мешава фарқаш чӣ ина яктаи дигара гирифтум не дӯсто ина якум ҷо диловар 1000 рубл ба ма худум менависимта агар амуно мурод боша ба худо маю мераҳмад дуюм ҷо чӣ хале ки гуфта будум 800 апай зебунисо короче хира нишон додест апай зебунисо хират ва алайкум ба салом хуш омадӣ диловар чанд сум бурид 1 2 3 ҳамаша бугу диловар 1000 рубл апай зебунисо 800 анак сеюм 700 ба дига 4 тай дига 500 воям абдусамад кулуш дода нашидест ами шумо дамём намеша на батай дилон гуфтам ай конкурси ами апам набридам ва ман буридаме ма чандум шумо якум зебунисо табрик ами рамшод як бор буброя гуфти гапай ами ки як бор ами намеброя ина меша гирифтам намедоним ина ми ягон маълум нест ами ки амина дугонаҷон шумо ҷои сеюм 700 рубл ина якум дуюм сеюм манак 4 тай дига панҷум ҷо 500 рубли ва раҳмат ҳаматон да спонсоро меган 4 тай дига мебурорем 500 рубли кулуш додам хират ина абдусамад шумодам додум салом салом ва алайкум ба салом мама влог тжк эчбак диловар да 2 видеои камен мондай тамом зангулаш биёям мешамо буна шавин зебоҷон табрик апай ки ҳамшаҳрӣ ё ҳамун рӯзе ки мепартои видео ҳамун рӯз тамошо мекунанд пешниҳодша тамошо букунанд мекунанд накунанд бисёрш тамошо намекунанд ина яктаи дигаш мариям ями 2 рӯз шидаи омадагиай да шумо накем номуш буромад ҷанг нашавед дӯсто ҷанг нашавед апай саида ҷошда шидум боз ангулаш диттай дига мебурорем садои ҷавонӣ раҳмат мега свети ручная работа ба ҳаматан муваффақият хоҳонам мега як дигара мебурорем баъд мадинаи кошона дӯстои азиз нами хел тамом 7 ҷо буровард ҳамиқа ки бо ҳами кира набуровард ҳамида бози худум ҳамиram шуд фақат ҳастай некем бо набуромад номиаму дӯстони азиз дар комментам лайк монед худо аз ҳаматон розӣ боша пешакӣ раҳмат лайкҳои шумо я хайр агар бурд кардам ҳатман хайр мекунам иншоалло бароятимон
зебо табрик, ҳамаро табрик мекунам. Ручная бурида надидам. Азиз шавед, ман шумода шудам мегӯяд. зебо табрик. ҳаматонда табрик, дӯстои азиз. ина якум ҷо Диловар, дуюм ҷо Апай Зебунисо, сеюм ҷо Амина, чорум ҷо Мама Влог, панҷум Мариям, Свети, Мадинаи Кошонайн. Ҳамашин намиҷа, дӯстои азиз. Акчида мана нанавистед? Намедонам, нанавистам шуморо. Саида Силка Парто, муборак бошад ҳамада. Раҳмат. Ҳамата муборак, дӯстои азиз. инами хелха ягон камбутӣ боша, аймо бахшиш. Ҳамаро табрик мекунем, мега Алифия. Ягон подписатсия нашавад, дастгирӣ кунед, бо видео партотан дуромада дастгирӣ кардан бигиред, дӯстои азиз. Аллоҳу акбар, Аллоҳу акбар. Зебоҷон муборак. Апай Рамшод бирор 500 рубл айноми Файза. Майла, Апай Рамшода 500 рубл айноми Фариза. Ман хурсанд. Самаи активниҳо буромадан. Ман хурсанд мегӯяд. Раҳмат, Апай Алифия. Любой видеота ма лайк, комент мондагиюм ку. Да ма не, да спонсоро. Делавой медонум, ма да мемонӣ. Да спонсоро мегӯм. Ма сразу ҳамашонда шудам, комент навистам. Бахшиш мусулманка. Раҳмат, Алифия, чӣ хел нафаҳмидам. Амина табрик. Манам иқа навистам, набуромадам ку. Хай ай тақдир апаҷон. Инами гатовиам, ам иқа навистагиай, мадам навистагиай, дуромадагиам ва ёдам шумоам навистагиай. Ай ҳама бисёр бор Рамшод менависа, Рамшод набуромада, ина хай мегирем ша, ина зикрия ҳамада бисёр навистагиай хоҳармо. Чикор кунем охе нами? Набуромада охе. Хай назартон мана намегирад охе. Иншалло мегирад, чего намегирад? Ози бест агар что-то сообщи с вами, вам зиг наша. И ай тақдири насиб мебарад, духтаро зиг нашен. 10 одам шудам. гап да пулш нест. Ай хай як зиг мекунед. Хай дӯстон мефаҳмам. Маъмул мекем. ина Рамшодам гирифтем. Инами Рамшод, инами хоҳармон, ями аллакай дар инами чанд конкурсе ма кардагим иштирок мекунад, неким намебура. Ҳамада медуроя, менависа, ҳамада чӣ мекунад, неким намебура. Ягон бор зиқиша нагуфтай. Ягон дига конкурс намекунам. Мамаҷон табрик. Дӯсто зиқ нашед охи, манам ай ҳамиқа конкурсо якум бор буридам. Даже нагуфтам номам навис. Иншолло мебурад бо дови дига. Азиз мада шавед. Не зиқ нестам, намебуридамам, номам ақлан мешуд, хурсанд мешудам. Акма на фикр накардам ки шумо иштирок мекунам, нанависта гирдед ва ёро нагирифтам. Ина ёам нагуфтиян. Бахшиш хоҳарҷон. Монам актив будем ку. Рамшод фаъол буд. Обуна шавед. Хира. Ассалому алайкум ба ҳама мусулмонои рӯи дунё. Хушомадед апаҷон, шафоатсозен хубе. Азиз, обуна шудам бо занглаш, шумоам шавед мега. Кати занглаш шав илтимос. Кати занглаш шав илтимос мега. Дӯстои азиз, бисёр бад силка намонед, илтимос. Най гатовиам, гатовитам нанавистам, гатовим домара. Мара чӣ ба набуроварди? Ман 9 аккаунт кади подписатсия кардам. Агар не подписатсия менам. Аҳа. Ягонташ подписатсия наку. Чӣ подписатсия мекунӣ? Ма подписчик нагуфтам. Ма чӣ гуфтам? Чӣ гап шид? Кадоме рӯзе ки партофтен мана шудам, бо шумода навистам ки ман ҳамашонда шудам.
дӯстои азизи намиходам хай бури табрик ман ҳам ҳамашонда ҳамон рӯз шуда будам. дӯсто я дастгирӣ кунед, миннатдор аз шумо. Зикрия ман биридим дугон. Спонсоро киян бо нафаҳмидам. Мара нанавистенма. Не нанавистам таховарҷон бахшиш, шуморам нанавистам. Азиза бо зангула шав, ман бо зангула шудам. Охир бояд нависӣ ки ман иштирок мекунам. Ман медонам ки намебурам, нашида будам. Ҷанбаст шид уже, бале. Инами апа ут кадам силкама. Ина апа ут кадам. Азиз шудаги 8 обуначӣ. дӯстои азиз, хай раҳмат барои дастгириётон, раҳмат барои подписатсия кардагиётон. хай дастгирӣ кунед ва ёам як занои тоҷикам ва ёам як ба рӯзи умед шикойтагиан. ҳоле иншоалло ки бо мо хумон дига ма тоба кардам, дига ма спонсорро намегирам, дига чӣ намекунем. Спонсорро кати конкурс намекунем. Касеро ки кадам ями сообщества реклама мекунам. Касеро ки ами гуфтак ягон конкурс, ягон чӣ мегӯм марҳамат. Спонсор шудан хоҳ я бор реклама мекунам та я бор видеота дар сообщества мемонам. Не ки ман дига конкурси спонсорӣ намекунам. дӯстои азиз, тамошо кардам ҳамаш кати комент наменависам ки яке ягон шӯхӣ менам сразу туда меган. Зикрияҷон бурд кард ё не? Не бурд накардай. Чӣ ба ман дар меҳмон намешен? хушомадӣ Сарвино. Сози хубӣ ҳеҷ кам мара табрик намена. Набридам чӣ? Набриди Зикрия. Ман навомадаме. хушомадӣ. Язнаҷӯ рост меген. Сарвино силкамон, лайкора монен дӯстои азиз. Охи инҷа худаш чӣ гап шудааст? хушомадӣ апаҷон. Сози хубӣ. Иҷа конкурс доштем. Апаҷон конкурс моно ҷанбаст кардем, як дуташ зиқ шида найма. Абдусамад 117 лайка мондам. Агар не ҳамаи обуна шидагиюм ҳамаша админид мекунам. Яке хеле нака. Влогои оилавӣ салом ба ҳама. Ва алайкум басалом. Манда собмон. Манда собмон. Чӣ да канал шикояти Сарвиноз? Барои чӣ админ хафа шиден? Ай ягон кас. Не хафа нашидам. Барои чӣ хафа шам? Шумо да одам нарафт. хушрӯ одам нарафт. Хушрӯ тамошобин нашид. Барои чӣ дига конкурс кунам? Азиз бо зангулаш нашуди ко? Сабшениш наомад. Шукр соз. Созе намакаса. Ма канал кушодума. Манда соб монед ваъда доден. Майла. Ма бо айту метарсам ку ма зекаем ку эҳа. Хай беҳуда русский разговор ҳаст. Мешини занияш крепи спиш мегӯям ҷонам. Мара дастгирӣ кунед ака дӯсто. Фуд влог партов дуроем бинен. Хай дар насибам набуда апаҷон. Не хеле бугеди соз мешам. Некем Зикрияи Рамшод зиқ нашен. Мехостам ки шумо ҳам буроен, набуромаден. Ҳо кушодум. Соле. Садои ҷавонӣ кубиё ба 20 канали дама обунаша. Манижаҷон зиқ наша. Ҳар каса луқмаи алло додагира мехӯра ҷонам. Бале. Чӣ хел силка моном? Закия Амина набурид. Зикрия Амина бурид. Амина сеюм ҷо 700 рубл. Зикрия сози дугона ҷоном мега спонсорро гуноҳгор не. Это как повезёт. Не спонсорро гуноҳгор нестам бечоро. Ма спонсорро ягон гуноҳ нагуфтам апаҷон. Мегум ҳишке нарафтак. Ма иҷа худам зиқ шидам. Админка ҷоном видеома соб монен майла. ҳози делкафут ҳози одаморо бисёр ваъда додагим. ята видеота мондагим. Ай ҳамара якта-якташа бимонам, баъд мемонам бо. Зебоҷон хуби ховарам. Кулуштен.
мада 500 рубле битен. Ма бояд ҷои якума мегирифтум. Ақаллан ҳафтум ҷора мон. Апай Шафоат ҷон, хубен созем? Ку мада обуна шен. Охир чӣ хела обуна бишаванд? Тавоз бея кулӯш битен та силка тамом ба обуна бишаванд. Амина буридаге. Аквай охирон бурдуш ба фикрам тамом дига мера. Язнаҷӯ бахилӣ накунен, ақаллан шумоам вои ношугирии коғаз ки якуми сол шудааст дар ғарибӣ кор мекунам. Дасти ростма пулам мебинад, дасти чапам не. Хай бихонен ку киё буридан бидонем. Киё буридан. Ҷавонӣ рафт. Салом. Ваалайкум ассалом. Лайкора монен дӯстои азиз. Не кадоме гуфт отписаться мекунем, ҳамона одама гуфтестам шумо да нема нижаҷон. Не ва ё шӯхӣ кардестан е касе подписаться кадаги апаҷон ягон таш подписаться намекунад. Агар худи ютуб тоза накуна ичои ма ҳамун касе рафтага ва ё ҳами подписчикои давернианда намебуроян ай чи подписаться намекунанд, бо влоготонам тамошо мекунад. Вай фарқ надора. Вай фарқ надора шумо дига да конкурс кадестед накадестед, ӯ худчон иштирок кадам мегиранд. Кулӯш битема ҷавонӣ рафт. Шумо канал доред? Касе ки бурд кард ош шава насибаш кунад мега. Кулӯш тин. Кулӯш додум влогои оилавӣ. Хуш омадед дӯстои азиз. Зебо ҷонам, раҳмат ҷонам, шукронаи Аллоҳ хубем тенҷем. Ҳоло пешин хонам ҳамаҷӣ ховарҷону модари меҳрубона тамошо дорам. Хуш омадед як бори дига дӯстони азиз. Ина буридагиҳо. Якум ҷо Диловар Аминов, дуюм ҷо апай Зебунисо, сеюм ҷо Амина, якум ҷо 1000 рубл, дуюм ҷо 800, сеюм ҷо 700. Инаи 5 таи дига 500 рубли. Мо айноми манижа мондагием. Атменид намекунем. Ҳарчи нагӯен шӯхира намебардорен. Азиз обуна шида мега. Апай Зебо нахутак ду бозиша сар дод. Илоҳо соз бошед ёд апаҷон. Ҷавонӣ рафт обуна шав. Ами сарвиноз ами кулӯш битем ку чӣ хеле каналш кушодай. Касе мада подписаться куна комент мона. Ма ба 118 каналам подписаться менам. Видеоҳои зур дорам. Ва чӣ хеле видео дорӣ? Ман нафаҳмидам кума подписаться кардагӣ нестам. Ҳаматона табрик мекунам. Ассалому алайкум. Ва алайкум ассалом. Расул додар хуш омадед. Оли ман нав кушодам. Мегум и бозиша ҷамбаст кард, бози дигаша сар дод. Фаҳмидам. Ва и шавҳартон канал дора? Кай гатовим дома атминид кни рафти чи? Не ҳишки атминид навин. Агар бинам созай ба худам видео мекунам. Оли видеоҳои ҳами интернета мондам. Сар дода ё не апай Зебо? Ман ният карда будам ки агар бубурам шумода гуфтанӣ будам ки ба ягон одами муҳтоҷ битен. Намегум тамошо кунен ба мебинен. Ва алайкум барсалом Расулҷони апаш хуш омадӣ мегӯяд апай Шафоат. дӯстои азиз лайкора монеда ки гатовим доба обуна шавед мега азиз. Мусулман каная шӯхӣ дорам атминид намекунам. Ак шумо шӯхӣ и подписчикои шӯхи ман охе шӯхӣ када меистанд.
Силкаша партам. Ҳо партоку бибинем ку каналта. Ҳамун Фариза ТВ боша. Апай Шафарҷон созӣ мега сивити. Обуна шавед. Мешам 20 каналум ва. Э ҷавонӣ рафт, ҳамун садои ҷавонӣ айда. На ҳамун 20 канал гуфтеса буд бо. Шавари ма якум канал дошт. Якум авай канал дошт. Фаризаро мепартофт. Лекин подписчик ҷамъ накарда, дига напартофт. Хеле монтиро буд намекард, чӣ намекард? Монтаж намекард, ҳамута мепартофт. Баъд дига напартофт. Як сол ята мепартофт. Баъд дига напартофт. Не, намепартом. Аввал 500 рубле бите ба. ҳамин ма пул дошта бошем ҳамаша худу. Ма чӣ кор мекунам пула? Азиз обуна шудам. Ай ис дига фақат бокс тамошо мекунам. Шилум лайк гирен хоҳарҷон. Раҳмат апаҷон. Язна 500 рубл тин язна да. И канал пулаки мепартояд. Короче. Обуна шавед мешам. Салом алейк созе нағзе намаказа. Чӣ гапай? Ҳечи гап нест апаҷон. Натонистам силка монда. Ҳамин лайка мондагӣ сарфи наз буд дафъаи ҳам охирон монда буди ку. 41 лайк апаҷон. Раҳмат. Раҳмат. И дафъа одам суст омад. Бояд ку меган ки агар ҳози ма ҳози гап занам меган ки ту гап задестӣ. Некем агар ҳози ма ҳамиҷа номи мавзӯро мемондум. Номи мавзӯро мемондум ки шавҳарам мара зад ай хона кард. Тамом. Ҳамин вес одамо меомаданда. Ҳозирам хали ҷанбасти конкурс бинавис ҳеч ки намеояд, парво намекунад. барои чӣ ҳамин одамо бо хучонбо менависанд ки ту чӣ да ҳамхали менавистӣ? Ҳамхали нависти. Охир ҳама одамо да ҳамхали маъқулай менависӣ, бо ҳамхали меган бояд наменависӣ. Гуфта бо ҳақорат менависанд. Набошам барои ҳамун гап меоянд ҳама хучон. Ёқуб Холбобоев. Салом алейкум. Ва алейкум ассалом. Лайка пешакӣ мондам. Салом алейк. Ҷавониям куҷо рафт? Иҷа чӣ гапай? Оли бес силкара мепартом. Будруен ку видеои 50 секундаҳай гарени ҳай. Клуж битен. ҳо админкаҷони тоҷикои мо ҷанга тамошоша нағз мебинанд. ҳо намхалимони баъд меоянд одамо. Пага насиб ма дар эфирам менависам кани чӣ мешавад. ҳо ҳамхали нависандар куре ба одамо меоянд ба меган ки чӣ гапай чӣ гапай ба меги ҳичи гап нест ба меган мурре барои просмотр шуда ҳамхали навистӣ. яке михали намега ки ман худам барои ҳамин ном омадам. мега ту мур барои ҳамин просмотр навистӣ. ҳамин гапи ман хато нест. ҳоз нигоҳ мара ҳарчи меган серавно. клуж додам ҷавониям рафт. ҷавониям куҷо рафт? инами хел дӯстои азиз. як рӯзи дига чақчақ. анаку творожный печенье тестом биёин амакаса. ош шаватона бухӯред. шум зан гирифтаи тоқа мондам менависам. бинависадам хали. кулуча додин. имрон нависен ки шавҳарам ҷавоб ма дод айхона сирм карда қади куча. обуна шавед 20 каналам.
بگن آخه چه خیلی سیلکه مونیم اولیم نمیخوام. نگاه بودرو کانالی خودت بودرو 3 точкачаи болоай ягон видео дорӣ Сарвиноз? апай манижа ҳамаи тоҷикомон ҳамин хелан я диташне ҳавари наву ҷанга ҷамъ мешавем. вой худо нишон натия мардакам мекуша бина. ҳамшаҳриҷон иқаша ақлан дар интернетит напартофтӣ кирои меҳнатот. чира пула? ва ма ку пул намегирум апаҷон мада дар кор нестай насиб кунами чиёда некем мо бисёртаргай чи хумон бисёртарги чӣ мекунем метием да чиё мадинаҷони апа и мардум я хелаш на ҳамаш на калу фаросат доранд на ақлу фаросат доранд на фикр мекунанд дар и дунёи бевафо ҳеҷ гоҳ дилсиёҳӣ дар кор нест. Кӣ бур кард манижаҷон? Якум ҷо Диловар Амонов, дуюм ҷо Зебунисо, сеюм ҷо Амина, баъд Мамавлог, Мариям, Светӣ, Мадина, Рамшод. Дина тоҷико кати чечено ҷанги калон шид. дӯстои азиз дар комментум лайк монед мега Абдусамад. Ухели наген мардума бечора мардум фақат кор дай. Ку будроен я бинен обунашен поделиться кунен. Табрик ҳаматонда. И шавҳари ма чиро варда боша ку будроед? Ма будро мефир мембра ку будроед чӣ гап боша? Фаризаро варда боша. шафоат беҳтарин сухан. ку бугу ака канали худам будуром чикор кунам? Канали худат будуро ҳаму як видеота будуро видеота надорам канал будуро видео дошта боша ҳамон болода 3 точкачаи биҷиқ поделиться мебурои поделиться биҷиқ баъд уҷода скопировать мебурои скопировать ку ба биё иҷода бинавис ҳамун силка сразу мебурои ҳамин ҷои навистанда будуро силка мебурои ҳамун силкара биҷиқ роӣ ку бугзор чӣ хеле мефаҳманд ҳама хел фикр кунанд ки шумо бар ин зани пурмеҳр нест ҷонам. раҳмат апаҷон, раҳмат, миннатдорум ки ҳамин видеои моро тамошо мекунед, ҳам хеле поделиться мекунед, лайк мемонед. Барои ҳаматон раҳмат. Я дастгирӣ кунед ака. ҷавонӣ обуна шудам. ҳаму келини мара силкаша овардадаш. раҳмат ҷонам, ман ин гули садбарга консерто шуда дар ютуб тамошо мекунам. тоба ира бин ҳофизиша. касе каналамда подписатсия куна 118 канал кати подписатсия мекунам. Сарвиноз силкамон язна тамошо кардем духтарчатон. ай боло тараф дасти рост сета нуқта ҳаст биҷиқем. комменташ маҳкамаш ку вай кӯдакай барои ҳамин ютуб худаш маҳкам мекунам. ман кардам куҷо и шавҳари шумо 118 канал дора? Не ки ҷо 118 то дора. худаш 4 та дора. ба фикрам 4 та аккаунт дора. бо қатиш амра дора. хая мо дошта боша намедонам. неке муқа дошта боша ма добуна намеша ба муқа канал ки тамошо кунами да ҳами аввали партофтаги мама сразу 118 та просмотр бигира.
влогои оилавӣ шумо доштед. Агар ҳамун 118 та канал дошта боша, ба ҳамун 118 та каналаш рекламаҳои маро агар ҳамун худаш боша нагзаронда тамошо мекуна ку, ма да ҳамун худаш баса ҳамун 118 тае ки ҳамун тамошо мекуна. Садои ҷавонӣ манда нашуден ку ҳоли атминид мекунам. ҳамин фаризара чиша бисёри бад дорем. Видеоша бисёри бад доштем дар як телефони дигар. Не, нарас. Нарас, ин ёша бирас. Ин ёша, ё буромадага, ёро чиқанаш чӯчу. ман ҳам шумода ҳастам. манда шавед ба 20 канал Садои ҷавонӣ. инем хеле дӯстои азиз дар паноҳи худо бошед. Букуши ман меша эфира барои чӣ ки хай шумо ҳастед одам кама ключотон аялав бигирам баъд мекушам шуно. касе навис нахондум бахшиш. хуш омадед ҳама каса. агар ягон хатогӣ боша, агар ягон гапи сахт гуфта бошам, дӯстои азиз, бахшиш. спонсорҳо шумодан бахшиши зиёд, агар ягон чи ай тарафи мо шида боша. мехоти фариза ҳозир баъди ҳамаи эфира куштан ман ғолиборо мемонам, номрои телефонам мемонам. будуроед бинависед, сумотоно мегзарона. ирӯз ки нагзарон пага аниқ мегзаронатон. چخاله میتونم چخاله میتونم خالی تو خالی خالی بیشی stol dara. Hallo. Guten Morgen, hallo. Hallo, Hedwig. Guten Morgen. شوية ثلاثة بدرو. бахшиш дӯстои азиз, ман хаб кардагим барое ки ман ключоро гирифтаистам. ай ҳамаро бигирам баъд букушам эфира. агар ягон чи навистаиста босеш ҷавоб надодам бахшиш.
دوستوی عزیز بودو؟ دوستون عزیز بگی بگو خیلی باید بدونم نشون kanalda Açıkçası giriyorum. Açıkçası ha. Nihayet edeceğiz son. Hello. Durmasan. Hello dostum. Hello. Hello des. Edivne için yapışmadı. Ami çocuklar xudman hamika. دوستای عزیز در همینجا جنبست میکنیم. خیر دوستای عزیز در پناه خدا باشید همتون.